Оё медонед, эҳтирому некӣ кардан ба модар чӣ мақому фазилате дорад? Мутаассифона, баъзе мардуме ҳастанд, ки бо модарони худ бадрафторӣ мекунанд, модарро ба хотири ҳамсар меранҷонанд. Агар сухани модар мухолифи табиаташон бошад, садо баланд мекунанд ва модареро, ки сухан гуфтан ба онҳо омӯхтааст, меранҷонанд. Худнамоӣ карда, дасту пои модарро шустану бусидан ва ин ҳамаро расму навор гирифтан кори осон аст, вале на ҳама инсонҳо эҳтироми модарро ба таври лозим анҷом медиҳанд. Аз камтарин рафтору гуфторе, ки сабабгори ранҷиши модар мешавад, бояд парҳез намуд. Ҳар касе, ки иззату эҳтироми модарро ба таври комил анҷом медиҳад, ҳар дуое ки мекунад, дуояш иҷобат мешавад. Ба ин қиссаи ибратомӯз хуб гӯш андозед. Мухтасаран онро бароятон баён мекунам. Дар ривояти имом Муслим омадааст, ки ҳазрати Умар разияллоҳу анҳу дар ҷустуҷӯи марде аз аҳли Яман бо номи Увайс буд. Вақте ӯро ёфт, ба ӯ гуфт: «Паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васалламро шунидам, ки мефармуд: Увайс ибни Омир аз қабилаи Мурод ва аз тираи Қаран ҳамроҳ бо нерӯҳои кӯмакии Яман ба назди шумо меояд. Ӯ ба бемории песӣ мубтало буда, вале аз он шифо ёфта ва ба андозаи ҷои як дирҳам аз он боқӣ мондааст. Ӯ модаре дорад, ки ба ӯ чунон хидмат кардааст, ки ҳар дуое ки мекунад, Аллоҳ онро иҷобат мекунад. Агар имконе бароят фароҳам шавад, ки бароят талаби мағфират кунад, аз ӯ талаби мағфират кун». Пас ҳазрати Умар разияллоҳу анҳу фармуданд: «Эй Увайс, бароям талаби мағфират кун». Пас Увайси Қаранӣ барои ҳазрати Умар разияллоҳу анҳу талаби мағфират кард. Бубинед, Увайси Қаранӣ, ки паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам ӯро надида буданд, вале барои асҳобаш мақому манзалат ва фазилати ӯро баён фармуданд, танҳо ба хотири он ки иззату эҳтироми модарашро ба ҷо оварда, ба ӯ бисьёр некӣ карда буд. Бародарону хоҳарони азиз, шумо ҳам метавонед ба модаронатон некӣ кунед ва иззату эҳтироми онҳоро ба таври комил ба ҷо оварда, чунин фазилатҳоро ба даст оваред. Ҳамин алон шурӯъ кунед ва то даме ки зинда ҳастанд, аз онҳо қадрдонӣ кунед ва эҳтироми онҳоро ба ҷо оред. Вассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу.